Агар шумо ба тамоми гӯшаву канори дунё ба мисли мо сафар карда хоҳед, ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Ина дидин, охи фаҳмид, гуфтум, фаҳмид, охи охир да буфаҳмид. И арӯс ки чӣ гира карда рафта? Чиро фаҳмид? Чиро фаҳмидӣ? Ӯ духтарак нуҳум бора шукадиста. Нуҳум борай? Ҳеҷ гап не, ай якум дуюмаш ниёфт, ай нуҳумаш яке бахт меёва. О, рост, чӣ ба гира карда рафтестай? О, гиряи ҳамиам барои ҳамуай, ки ҳами шӯи нуҳумаш як вақто шӯи дуюмаш будай. О, бешарафе! Ваҳ, омад чӣ? Э, ассалому алайкум, ассалому алайкум! Э, я намуд ғавсе пӯшиди, ки меги барфи қаҳратуна берунда, э. Созе, тинҷи, апа, саломатиён анзай, корон анзай. Э, апа, ту бояд мара бигирӣ, апа нагӯ, охи. Апа, хай, охи, то гирифтан апа бугем, барои ҳар чанд бошад, чанд сол калони ай ман. Калон нагӯ, охи, да ҳар кас. Ман тара гуфтум, ки и гапа нагӯ. 12 сол чӣ рола бозӣ мекунад, 12 сола? О, биё, бидро, биё, Дилшоҷон, бидро. Малиш, ина як И чи? Ай қишлоқ овардам, савғоти, ай картишка, пиёз, савзи, ҳамаро чиндем. Гуфтам, очам дода, очам надод. Мембурум, шая, бо ғами мара хӯрди ту. Я пакета гирифтам. Мембурум дар меҳрубониё, Дилшоҷон, биё, биё, бидро, биё. Ози, ози, дига созе, хона тинҷа, ҳеч ка намегирам музора. Музота? Э, музои ту кида дар кораи? Музои тура дар иҷа ки мегза? Ҳеч ка нест хонада, хона холӣ буд 3 рӯз, Дилшоҷон. Вая дар иҷа мон, ҳеч ка намераса музота, зиқ наша. Бинае, бо фикри мара када, мара гӯш кӯ. 3 рӯз хона холӣ буд, ай очамё ҳама тӯй рафтагиянд. 3 рӯз хона дар ихтиёр монад, Дилшоҷон, фаҳмидӣ? Ту 3 рӯз меҳмони ма мешӣ. Ипа, ма гишна мемонам дар иҷа 3 рӯз. Ман наход тура гишна монам, охи, ина карчикаву пиёз овардӣ, ҳар чӣ када мехӯрем. Анаки а як лав ман хонора дида нишон метам. Бемаимкайвазбимаминут, нигоҳ кӯ, инаҷа утоқи спальни. Спальни, спальни чи? Спальник не, спальни. Спальни. Яъне ки утоқи хоб. Ҷои хоб. Ҷои хоби ману очаҷону. Иҷода мо ҳарду кати очам хоб мерем. Ана ягон меҳмон, ягон хештаборо меоянд, ана и комнатаи дигарида хоб мераванд. Анаки биё, ма дальше дида нишон тим. Чӣ гуфти, сапа? Сапальник не, спальни. Спальник не. Хо, холодильник калон буда, я? И холодильник анаки иҷа насиб каяк боша, кухне бидро, э, бидро, изо накаши, бачи, изо каши ту. Хидм медромадам. Ана иҷа кухня, Дилшоҷон. Кухни чия? Кухни яъне ки ошхона, ҷои хӯрокпазӣ. Ҳа, ошхона. Бод дегдон надоред ку шумо? Дегдон дар сексия дегдон мемондиам. Дегдони мо дар поён, Дилшод. Поён да? Мо поён да нон мебандем. Ана иҷа балкон. Чӣ балкон? Балкон. Балкон чия? Балкон яъне ки ҷои кам-кам мебуроӣ, нафаси озод, тирезаҳоро ҳӯй мекунӣ, нафаси озод мекашӣ. Ягон чи ки дар хуни пухтӣ, я бӯи руған мебура, як чи мебура, тирезата мекушоӣ, запах папах мебура, мерава бу, яъне ки бу. Бӯи тоза меша. Ана ай тиреза тамошо ку, ҳавои тоза. Боши, хи баланда иҷа, хи баланда. Май баланди метарсам. И чӣ буромадим иҷа? Лифт қати буромадем, камтар пештарак. Тела намекунем, та натарс, охи, иҷа тирезай, Дилшод, ҳичи намеша, иҷа тирезай. Ина бернакоро як тамошо. Дидестам, дидестам. Мо нав ҳаштум этаж даем, ай ҳаштум этаж одам метарсида. Лифт даштем, буромадем. Хай, соза, ҷои зур буда, ки ҳама иҷоро мебинӣ. Ҳама ҷо, ина ӯ домора мебинӣ, ин подъездора мебинӣ. Иҷора кам-кам ёд бигӣ. Оли бо очамшон буравам ку, бо файрод мекунем та. Майли, майли, раҳмат. Ин намеғалта, и балкон? Наход тиреза бағалта. Тирезай тамошо ку, бернакора. Метарсам, баланда. Ваҳ, ва, Дилшод! Одаморо мегузаштен. Э, вай ду, вай духтару бачара бин. Кадома? Ҳина, ҳина, дута ошиқакура. А, шитаги, ана ва бача. Ва, Дилшод, ана хестан, айҷошон хестан, хестан. Хеста, не хеста, хеста. Ту мара нигоҳ накун, ту вайёра тамошо кун, вайёра би чӣ кор кадистиян. Вайёра нигоҳ дорам. Вай бачара би дасти духтара чӣ хел қапидестай. Э, рӯ Дастша қапидӣ. Дастша қапидестай, ту нигоҳ ки ябор, вай би чӣ хел зурай. Чӣ хел дастша қапидестай, вай би чӣ хел парочка, вай бача қати вай духтара каби. Паринаная, паринаная. Паринана не, парочка. Парочка на. Ҳардушон парочка би. Ва оғӯш кача, оғӯш кача. Тамошо кун, э би чӣ хел зурай. Э, ту натарс, кам дар пеш бурам. Наметарсам ман. Натарс, охи ма тура қапидагим Қапидагим, марам, намеғалтидем. Даи 13 соли зиндагимо мо ай тиреза давно меғалтидем. Э, рост. Намеғалтидем, уна иҷа тиреза. Тиреза. Ва ана ҷои зуруш омад. Ҷои зуруш омад. Нигоҳ кун, нигоҳ кун, нигоҳ кун, вай бачара би чӣ Ё, кор нигоҳ кардааст, дорам духтара. ша. Ана гилш дод. Ва Гил гирифтак. Гил дод акша. Ва ана дастша қапиду бача. Нигоҳ кун, нигоҳ кун, духтарак даба форидеса, нигоҳ кун, нигоҳ кун. И бачак чӣ хел бачи зур буда. Ана дастша. Ва дастша муча кард. Ва чӣ хел хушрӯз, чӣ хел ва тамошо кун, ёд бигӣ. Ченям бачак, мача карда наметонӣ. Э, метонам, чӣ хел наметонам? Ҳозир меам бача пеши ҳамун духтар бирава, нигаҳ кун мефурам, чӣ хел мучаш мекунам. Э, духтар, ҳозир бес ма биё. Хай, Асабо пешхизмата ором даъват нашид. кунам? Бале, бале. Пешхизмата даъват. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Чо кардеси, ака, шумо? Пешхизмата даъват кардистам. Чӣ хел? Технология. Ҳамин се бор дар мегардем. Шумо валло, шумо. Инҷа дарҳол набиёрам гуфтам, а? Оча, хонанда ҳеҷ кас нест, ва якта худам метарсам. Ассалому алайкум, чӣ хизмат кунам? Оча, Шола наку ҷиб. хизмат боса, ман бо якта шоколад гирам те. Ҳозир гиром мечам, биро инҷа, биро. Ҳозир гиром мечам. Оча. Ассалому алайкум, чӣ хизмат кунам? Хоҳарҷон, мебахшед, як чиза пурсам. Ҳамин даромадгоҳ ба шумо ҳарфҳои қалон қатъи хеле раиси мо нав шудагӣ навиштетон. Ҳамиҷа акаи Ҷуромурод раистон буд ку? Ҳолиам кор мекарда бошанд? Ҳа, ҷои корашон ба. Баъд чима дар даромадгоҳ нависиянд, ки раис мо нав шидагӣ? Ҳаваё зан гирифтан. О, вай зан дошт ку? Аз зани нав гирифтан. Хайфи якта мард ба чили ҳунар кам ку. Ангуличка, ҳа, хизмат кардосими? Ассалому алайкум, меҳмонон, шумо дурустми? Назми? Меҳмонои нава қабул кардосими? Гуфта монди меҳоба? Кафеи нави мо ба қоидаҳои нав. Касе ки ана ҳамин кабина ба мешинад, даромаданаш 100 сомон, баромаданаш 150. Чек бинавистам, Ангуличка. Хуб. Ягон камбуди нестми? Не, не. Хуш омадед, хуш омадед. Малиш, малиш. Раиси наву қоиди нав дия. Қоидаи нава.